бо идомаи амалиёт барои поксозии шаҳри Мосул, нирӯҳои зидди террористии ироқӣ ба муқовимати сахти ҷангҷӯёни гурӯҳи Давлати Исломӣ рӯбарӯ шуданд. Рӯзи 13 ноябр дар маҳаллаи Ал-Заҳро дар шарқи Мосул ҷанги шадиде байни ду тараф идома дошт. нирӯҳои ироқӣ аз боми хонаҳову иншооти дигар ба ҳамлаҳои маргталабонаи тундравон снайперҳо посух медоданд. мо теъдоди зиёди террористҳо ва бомбгузорони маргталабро куштем ва шояд ҷасадҳояшонро дида бошед. Ягона нигаронии мо муҳофизати ғайринизомиён дар маҳаллаи Таҳрир аст. таҳрир як маҳаллаи наздик ба шаҳраки Ал-Заҳро аст ва бисёре аз мардум дар шарқи Мосул аз тарси ҷангҳо хонаҳояшонро гузошта рафтанд. дар баъзе аз ноҳияҳои Мосул ки амалиёти поксозии он аз дасти гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ 5 ҳафта пеш шурӯъ шуд, баъзе аз ноҳияҳо борҳо аз даст ба даст гузаштанд. дар ҷанг ба зидди гурӯҳи Давлати Исломӣ 100 000 нафар аз нирӯҳои ироқӣ, размандагони курд ва шиамазҳаб ширкат мекунанд. ҳузури 1 миллион нафар дар ин шаҳри бузурги Ироқ амалиёт барои поксозиро мушкил кардааст.